در مجمع ورزشی دانشگاه ملی تاجیکستان چمپیونات شهر دوشنبه و شهر و ناحیه‌های تابع مرکز اید به صنعت محاربه‌های آمیخته برگزار گردید. مسابقه 2 روز ادامه کرده در آن کودکان و نورسانی از 5 تا 15 ساله بین هم رقابت نمودند. давоми 2 ҳафтаи охир аст ки Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон дар шаҳрчаи варзишии Донишгоҳи миллии Тоҷикистон чемпионати шаҳри Душанбе оид ба ин риштаи варзиш дар синни солҳои гуногунро баргузор менамояд. агар ҳафтаи гузашта чемпионати шаҳри Душанбе миёни ҷавонон ва калонсолон баргузор шуда бошад, пас давоми 2 рӯзи охир аст ки ин мусобиқа миёни кӯдакону наврасон роҳандозӣ мешавад. қабл аз шурӯъи рақобатҳо чун ҳамеша маросими ифтитиҳои чемпионати шаҳри Душанбе миёни кӯдакон ва наврасон низ баргузор карда шуд. тавре иттилоъ дода шуд, аз сабаби он ки шумораи иштирокчиён бештар аст, ба ҳамин хотир мо чемпионати шаҳри Душанберо ба 2 гурӯҳ тақсим намудем ки миёни ҷавонон ва калонсолон дар алоҳидагӣ баргузор шуд ва ҳамакнун миёни кӯдакону наврасон бошад дар алоҳидагӣ рақобатҳо сурат гирифтанд. мақсад ва ҳадафи мо ин як фарҳанги санъати муҳорибаҳои омехтаро дар ҷумҳурӣ фаҳмондан, паҳн кардан ва дарёфти чеҳраҳои нав мебошад. ҳафтаи дигар бошад, мо тибқи нақшаи фаъолият дар ноҳияи Данғараи мусобиқаи вилояти Хатлонро баргузор менамоем ва мусобиқаи вилояти Суғдро. чуноне ки шумо мебинед, ҳар ҳафта пайҳам мусобиқаҳои мо рафта истодааст. варзишгароне ки дар ин ҳафта аст, аз шумораашон аз 400 зиёда аз 400 нафар буд ва мо ҳаматарафа фикр кардем ки ин дар як рӯз ё 2 рӯз гузарондан ғайриимкон аст ва мо ҷудо кардем ин синну солро. синну солҳои калонсолон ҳафтаи гузашта буд баргузор гашт ва ин синну солҳои наврасон бошад, дар ин ҳафта баргузор намудем. сол аз сол аз мусобиқа ба мусобиқа шумораи хоҳишмандон иштирокчиёни мусобиқоти мо зиёд шуда истодааст. Федератсияи санъати муҳорибаҳои омехтаи ғайрикасбии Тоҷикистон бо ташкили чунин силсила мусобиқаҳо мақсад дорад ки аз ҳисоби варзишгарони болаёқати шаҳри Душанбе як тими пурқувватро таъсис бидиҳад, зеро ҳамин гуна мусобиқаҳо дар шаҳру ноҳияҳои кишвар низ гузаронида мешавад ва дар ниҳоят дар синни солҳои гуногун мунтахаби Тоҷикистонро ташкил намуда ва мусобиқаҳои байналмилалӣ сафарбар хоҳанд кард. таъкид рафт ки тарғиби ҳама намудҳои варзиш дар кишвар ин пеш аз ҳама оммавигардонии варзиш, ҷалби наврасону ҷавонон ба машғулиятҳои ҷисмонӣ буда, роҳандозии чунин мусобиқаҳо ҳавасмандии насли наврасро ба варзиш ва ба тарбияи ҷисмонӣ боз ҳам бештар хоҳад кард. мусобиқа миёни кӯдакону наврасон доир шуда, беш аз 400 нафар дар он фаъолона иштирок намуданд. ҳафтаи дуюм мебошад ки дар инҷо омада мусобиқаҳои муҳорибаҳои омехтаро тамошо дорам. дар оянда мехоҳам ки аз тарафи Тоҷикистони худамон парчамбардори худамон шавам, дар ҳамин соҳаи таҷмав дар дигар давлатҳо саҳми худро гузаронам. ман Даниз Ҷураев сазовори ҷои дуюм шудам ва дар мусобиқаи оянда кӯшиш мекунам ки ҷои аввалро бигирам ва дар чемпионати ҷаҳон ҷои якумро ишғол кунам ва парчамро баланд барорам. бояд бигӯем ки дар ибтидои соли ҷорӣ федератсияҳои шаҳру ноҳияҳо аз ҷумла Душанбе, Хатлон ва Суғд дар пеши худ мақсад гузоштаанд ки дар минтақаи худ мусобиқа ташкил намуда беҳтарин варзишгаронро интихоб хоҳанд кард. чун ҳамеша пас аз анҷоми ҳама рақобатҳо беҳтаринҳо дар синну сол муайян гардида бо медалу ифтихорнома ва тӯҳфаҳои пулӣ қадрдонӣ карда шуданд. ҳамзамон Федератсияи таҷмаҳ барои дастгирӣ ва ҳавасмандгардонӣ ба ҳар як варзишгари фаъол тӯҳфаҳои хотиравӣ низ тақдим намуд.